салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад дар қалби уқёнус. филм дар асоси ҳодисаи ба амаломадаи соли 1820 ба навор гирифта шудааст. киштии баҳрнавардони китгирон суқут кард ва онҳо баъди рӯбарӯ шудан бо кити азимҷуссаи сафед тавонистанд бехӯрок дар муддати 3 моҳ зинда монда ба каннибализм даст зананд. саҳнаи аввали филм бо нишон додани нависандаи ҷавон Герман Мелвилл, ки дар нимашаб ба назди трактористи пиронсол Томас Никерсон меояд, оғоз мешавад. ӯ мехост фаҳмад дар ҳақиқат бо киштии китгирони Эссекс чӣ рух дод. Тракторист яке аз ҳамон баҳрнавардоне буд, ки дар киштӣ кор мекард. нависанда пули зиёдеро пешниҳод кард, то ҳақиқатро шунавад. ӯ розӣ буд барои ҳақиқатро фаҳмидан тамоми дороҳои худро бахшад. тракторист нафари охирине буд, ки аз он киштӣ зинда монда буд. дар аввал ӯ розӣ нашуд. занаш ба хотири вазъияти на он қадар хуби зиндагиашон ӯро маҷбур кард розӣ шавад. акнун ҳама ҳодисаро нақл мекунад. соли 1820 Овен Чейз, ёрдамчии аввали капитан, тайёрӣ медид барои шинои киштӣ дар уқёнус. онҳо китҳоро шикор карда равғанашро барои сӯзишворӣ захира мекарданд. ӯ бояд ҳамчун капитан ҳамаро сарварӣ мекард, аммо бо сабаби интихоби сарварони ширкат Ҷорҷ Поларро капитани киштӣ эълон карданд ва ӯ ҳамчун ёрдамчии аввали капитан. Чейз ашёҳои заруриро ҷамъ карда бо ҳамсараш видо гуфта ба сӯи киштӣ рафт. дар шаҳр мардуми зиёде ҷамъ шуда аз худо барори кори онҳоро металабиданд. киштӣ ба сафар баромад. дар киштӣ Томас Никерсони ҷавон ҳам буд. баҳрнавардон капитани навро баҳои бад дода ба ӯ менигаристанд. худи капитан Полар ба Чейз ва баҳрнавардони дигар рафтори хуб надошт. ҳангоми кушодани парусҳои киштӣ якеи онҳо кушода намешуд. Чейз худаш ба бало баромад, то вазъиятро аз наздик бубинад. ҳангоми хӯрокхӯрӣ капитан фармон дод Чейз барвақттар барои омодагӣ дидан барояд. баҳрнавардон парусҳои киштиро кушоданд, ки ин фикри хубе набуд. дар пеш ҳавои ноустувор онҳоро интизор буд. Чейз ва баҳрнавардони бо таҷрибаи дигар намехостанд бо кушода будани парусҳо ба сӯи ноустувории ҳаво раванд. аммо капитан фармон дод ҳама парусҳоро кушода ба пеш меравем. борони сел ва тӯфон шурӯъ шуд. тӯфон ҳама парусҳоро ҳаво дод ва киштиро қариб вайрон мекард. бо кӯмаки Чейзи бо таҷриба киштӣ наҷот ёфт. баъди тӯфон капитан Чейзро ба наздаш даъват кард ва ҳамаи айбҳои худашро бар сари ӯ бор мекард. онҳо бо ҳам баҳс мекарданд. капитан мехост ба соҳил баргашта киштиро таъмир кунанд, аммо Чейз мегуфт киштиро ҳамин ҷо таъмир карда ба пеш меравем. дар наздикӣ китҳоро диданд. баҳрнавардон ба таҷҳизотҳои зарурӣ бо қайиқҳо ба сӯи китҳо равон шуданд. Чейз тавонист бо ёрии гарпуни китдорӣ ба шиками кит зарба занад. акнун кит онҳоро бо қайиқ мекашид. баҳрнавардон менигаристанд кай кит мемирад. кити бемадор мехост шино карда равад, аммо Чейз бо зарбаи дигаре тавонист китро ҳалок кунад. акнун баҳрнавардон аз сайди аввали худ хурсандӣ мекарданд. бегоҳ онҳо аз кити ҳалокшуда равғанашро ҷудо карда мегирифтанд. дар бӯи хун онҳоро наҳангҳо иҳота карда буданд. онҳо ба сатилҳо равғани китро ҷамъ мекарданд, аммо сатил ба қаъри шиками кит намерафт. онҳо Никерсони ҷавонро ба шиками кит дароварданд, то ҳама равғанҳоро гирифта тавонанд. аз кит тавонистанд 47 бочкаи равған ба даст оранд. киштӣ ба пеш шино мекард. онҳо аз уқёнуси Атлантик ба уқёнуси Ором гузаштанд. аз байн 1 сол гузашт. муносибати капитану Чейз то ҳол хуб набуд. киштӣ дар Эквадор ба соҳил баромад, то захираи таъминотиро зиёд кунанд. ҳангоми ба соҳил баромадан ногаҳон капитан суханҳои китгирони испаниро шунавид, ки мегуфтанд дар макони бисёр китҳоро пайдо карданд, ки кити сафеде онҳоро муҳофизат мекунад. ҳамон кити сафед киштии онҳоро нобуд кардааст. капитани испанӣ ба онҳо хабар дод, ки кити хатарноке мебошад, аммо онҳо ба хатар нигоҳ накарда мехостанд ба ҳамон макон шино кунанд. баъди 14 моҳи шино кардан онҳо ба рамаи китҳо расиданд. бо қайиқҳо ба наздикии китҳо рафтанд. онҳо хостанд китҳоро шикор кунанд, аммо кити сафеде ки гуфта буданд як қайиқи онҳоро чапа кард. қайиқ ба киштӣ барои таъмир баргашт. дигарон бошанд шикорро давом медоданд. шикори китҳо ба охир расид.
вақте ки ҳамон кити сафед омад ӯ ба киштӣ зарба мезад. бо зарбаи кит киштӣ қариб чапа мешуд. чейз аз ҳама гарпуни калонро гирифта ба сӯи кити сафед партоб кард. ӯ тавонист китро аз сараш дар наздикии чашмаш захмӣ кунад. кит бо қувваи бузурге ба киштӣ зарба зад. нафарони дигар диданд ки киштӣ вайрон шуд. қайиқҳоро ба сӯи киштӣ гардонданд. маълум буд ки дигар киштиро наҷот додан номумкин аст. капитан озуқа ва ашёҳоро меҳисобид. намедонистанд то чанд рӯз мерасонад. онҳо қайиқҳоро ба сӯи шарқ гардонданд. бояд ба зудӣ ба ҷазирае мерасиданд. баъди 12 рӯз онҳо сахт бемадор шуда буданд. боз борону тӯфон шурӯъ шуд. онҳо дар байни мавҷи уқёнус кити сафедро диданд ки онҳоро пайгирӣ мекард. дар рӯзи 34-ум баъди суқути киштӣ баҳрнавардон заминро мушоҳида карданд. мехостанд зуд ба соҳил раванд. ногаҳон кити сафед ба онҳо ҳуҷум кард. қайиқҳоро яке пайи дигаре чапа мекард. нафарони зиндамонда тавонистанд то ба соҳил шино карда раванд. хело гурусна буданд. баъзе моҳӣ қапида, баъзе тухми паррандаҳоро кофта мехӯрданд. баҳрнавардон хостанд шабу рӯз оташи наҷотро равшан кунанд. шояд диққати киштии мегузаштаро ҷалб кунад. лек чейз дар ғоре ҷасади нафарони дигари ба ин ҷазира баромадаро пайдо кард. мегуфтанд зуд ҷазираро тарк кунем, ба ҷои ин ки мунтазири наҷотдиҳандаҳо шуда ҳалок шавем. онҳо ба қароре омаданд давомашро шино мекунанд. саҳар онҳо ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд. 4 нафари онҳо дар ҷазира монданд. қувваи ба баҳр рафтанро надоштанд. дигарон ба қайиқҳо нишаста шино мекарданд бо умеди ин ки ба замин рафта мерасанд. дар рӯзи 48-ум яке аз қайиқҳо дар уқёнус гум шуд. дар ин замон дар қайиқи чейз ва никерсон як баҳрнавард ҳалок шуд. хостанд ҷасадро ба об партоянд. чейз мегуфт баҳрнаварди бо таҷриба ҳеҷ вақт чизе ки лозим аст ба об намепартояд. онҳо барои қувва гирифтан ба каннибализм даст заданд. ҳалокшударо хӯрданд. дар рӯзи 71-ум дар қайиқи капитан нафарони зиндамонда пурракашӣ мекарданд то нафареро ҳалок кунанд ва нафарони дигар зинда монанд. дар насиби капитан мурдан будааст. ин дафъа бояд ӯро ҳалок мекарданд. капитан ба ҷиянаш фармон дод ки ӯро паронад. ӯ натавонист ва худашро паронд. дар назди қайиқи чейз кити сафед пайдо шуд. чейз гарпунро гирифта лаҳзаи муносибро барои партоб интизор буд. кит аз об сарашро бароварда гарпуни дигареро ки чейз ба ӯ зада буд нишон медод. ҳарду ба якдигар менигаристанд. чейз нахост ки дубора ба ӯ зарба занад. даст кашид. баъди ин кит бо нишон додани думи худ шино карда бо роҳи худ рафт. дар рӯзи 87-ум қайиқи капитанро киштие ки аз он макон мегузашт дид. нафарони зиндамондаро ба киштӣ баргардонданд. қайиқи чейз ҳоло ҳам шино мекард. онҳо беобу хӯрок зинда буданд. никерсон дар фазо паррандаҳо чайкаҳоро дида дар дурии заминро мушоҳида кард. мехост ба чейз хабар диҳад, аммо қуввае надошт, ба мисли мурда буд. тракторист никерсон гуфт пас аз суқути киштӣ баъди 3 моҳ ба ҷазира расиданд. сокинони маҳаллӣ онҳоро наҷот доданд. онҳо роҳи хонаашонро меҷустанд. то хона рафтан 3 моҳи дигар лозим буд. моҳи июни соли 1821 онҳо ба сарзамини худ расиданд. сокинон онҳоро дар соҳил пешвоз гирифтанд. чейз бо ҳамсару духтараш вохӯрд. духтарашро бори аввал медид. ӯ дар набудани чейз ба дунё омада буд. чейз то хона нарасида ӯро барои баёнот додан даъват карданд. тоҷирон мегуфтанд мо киштиро саҳмгузорӣ мекардем. барои чӣ киштӣ суқут кард? намедонистанд ки чӣ ба сарашон омада буд. капитан воқеаро гуфта буд, лек тоҷирон бовар надоштанд ки як кит метавонад киштиро вайрон кунад. боз дубора пешниҳоди баргаштан ва шикори кити сафедро карданд. чейз розӣ нашуд, баромада рафт. дар баромадан бо никерсон вохӯрд ва ба ӯ рамзи китгиронро тӯҳфа кард. ин охирин вохӯрии онҳо буд. дар рӯзи дигар капитан дар назди суд ҳама воқеаро гуфта аз саҳмгузорон норозӣ баромада рафт. дертар ӯ боз ба ҷустуҷӯи кити сафед баромад, аммо ӯро пайдо накард. киштиу дар наздикии ҷазираи гавай ғарқ шуд. баъди дубора зинда мондан ӯ истеъфо дод. чейз бо киштие барои наҷоти он 4 нафари дар ҷазира монда рафта онҳоро наҷот дод. онҳо ҳам тавонистанд зинда монанд. онҳоро наҷот дода ба назди духтару ҳамсараш баргашт. ӯ дигар китгирӣ намекард, вале ҳамчун капитан дар киштии тиҷоратӣ кор мекард. тракторист никерсони пиронсол достонро хотима дод. нависанда маълумоти заруриро барои китоби наваш гирифт. мӯйсафед хост пулҳоро баргардонад,
нависанда қабул накард. Дар охир гуфта мешавад, ки нафаре мехост заминро канад ва сӯзишвориро пайдо кард. дигар зарур набуд, ки ба шикори китҳо рафта онҳоро ҳалок кунанд ва равғанашро барои сӯзишворӣ захира кунанд. Филм бо нишон додани навиштае, ки гуфта шудааст, нависанда навиштани достонро дар соли 1850 ба охир расонд ва он номи Моби Дикро гирифт, ба поён мерасад. Нафароне, ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад ва ссилкаи дар описания буда ва ба комментария даромада ссилкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. агар мехоҳед чунин филмҳо бисёр шавад, обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр, то наворҳои баъдӣ.